Aka hamile disname است aka Moskva 4 saat 12 nava remont romadagiye balonu 17 zadagiye коробкаш 06 мотор заводской ахчай объемش 1.8 о салон кожа ахчай ам заводской 79 солай машин тамоми чизиш заводской ахчай машин газу бензин Ина дурунаш кожа союза заводской ахлиш мулоим хшру магнитофон 5 та колонка машин газу бензин мақсад ягон хушманд боша ина марҳамат занг зане рақамои телефон 904 26 00 24 ина марҳамат инами мошин монай мошин савду дай мошин бузург қирғанда ина моторш газ бензин кадоми хушманда занг бизана 904 26 00 24 нархиш 15000 боя бордига салон инака ҳам радиои заводскои худшай ҳам магнитофон мондагия USB мисол ҳам ачи қоидавия ина обшивкои дарунаш ина ақибашака мисол кадоме ки хоҳишмандай марҳамат ина занг бизанем боя бордига мегӯм рақамои телефонмона 904 26 00 24 мошин савду дамондагия мошин бузург дишам қирғанда ина обшивкои дараш ҳамаш заводскоя 28 бо муомила дора ина марҳамат хоҳишманд занг бизан